салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди як дору ки дар вақтҳои охир онро бисёр тавсия медиҳанд ва дар WhatsApp комментарияҳо хоҳиш карданд ки дар бораи он ба пуррагӣ маълумот диҳем, хостам ба шумо маълумот диҳам. Ин дору Инаферт аст. Бисёриҳо онро бо намуди Иназид, Иназифол, Иназид, Фертина мешиносанд. Инаферт, Фертина, Иназид, Иназифол ҳамаашон як дору ҳастанд ва аз сабаби оне ки ҳар намуд фирма онҳоро мебарорад, номҳояшон тағйир меёбад ва дар таркибашон ҳамагӣ ду намуд дору доранд: ин фолиевая кислота ва худи Иназид. Дар бораи фоиданокии фолиевая кислота ба фикрам бисёриҳо аллакай медонанд. Агар ки шахсоне ки надонанд ки фолиевая кислота барои чӣ фоида дорад, дар канали мо аллакай навор ҳаст. Ман ссилкашро дар зери видео мегузорам. Метавонед оиди худи фолиевая кислота маълумот гиред ки барои чӣ фоида дорад ва ба кадом занҳо тавсия дода мешавад. Иназид бошад ин дуюм доруе ки дар таркиби Инаферт ва Фертина вуҷуд дорад. худи Иназидро дар бисёр намуди бемориҳо тавсия медиҳанд, чунки фоиданокияш бениҳоят зиёд аст, қариб ки дар тамоми узвҳо фоидаи худро мерасонад. Иназидро бошад бо намуди дигар витамин B8 низ меноманд. худи организми инсон бошад Иназид истеҳсол мекунад. Агар ки шахс тарзи ҳаёти солим барад, хӯрокҳое истифода барад ки ба организмаш фоиданок бошад ва дар таркибашон миқдори зиёди витамин B8 дошта бошанд, истифодаи доруворӣ бо намуди Иназидҳо шарт ва зарур намешавад. асоси таъсироти Иназид ё ин ки асоси фоидаи Иназид ин дар он аст ки гузарондани импулсҳоро ба системаи асаб нақстар мекунад. Яъне фоидаи якумаш ин ором кардани системаи асаб, гузариши нағзи импулсҳо мебошад. Чӣ хеле ки шумо аллакай медонед, ҳама узвҳои инсон торҳои асаб доранд ва ҳангоми истифодаи Иназид вақте ки ҳамон гузариши импулсҳо дар ҳамаи организмҳо, дар ҳамаи узвҳо беҳтар мешавад, кори тамоми узвҳо низ нақстар мешавад. дуюм хосияти фоиданокияш ин беҳтар кардани кори гормонҳо, яъне дуруст кардани кори гормонҳо. Иназид на танҳо ба гормонҳои мардона ва занона фоидаи зиёде мерасонад. Яъне агар дар занҳо гормонҳои мардона баланд бошад, Иназид ба қадри имкон метавонад ки онҳоро паст кунад. инчунин ба гормонҳое ки барои диабети қанд зарур ҳастанд, барои фарбешавӣ, харобшавӣ зарур ҳастанд, онҳоро низ мунтазам мекунад, яъне кори онҳоро низ дуруст мекунад. ба ғадуди сипаршакл, кори гормонҳои ғадуди сипаршакл низ фоидаи зиёде мерасонад. хулас, ба тамоми гормонҳое ки дар организми инсон вуҷуд дорад, фоидаи зиёде мерасонад ва кори онҳоро беҳтар мекунад. шахсоне ки инсулинорезистентность доранд, мубодилаи моддаҳо дар организмашон сустар ҳастанд, ба онҳо низ Иназид фоидаи зиёде мерасонад. сеюм, ин кори системаи ҳозимаро беҳтар кардан. ҳангоми истифодаи Иназид ҳал кардани хӯрок метавонад ки беҳтар шавад, кори рӯдаҳо беҳтар шавад. шахсоне ки аз қабзият азоб мекашанд, кори рӯдаҳошон нағз мешавад, қабзият нест мешавад, ҳал кардани хӯрок нағзтар мешавад. чорум ва ба фикрам аз ҳама хосияти муҳим ин беҳтар кардани кори тамоми узвҳои занона. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, Иназид кори гормонҳоро беҳтар мекунад. инчунин Иназид ба занҳо фоидаи зиёде мерасонад. ҳангоме ки зан синдроми поликистози тухмдонҳо дорад, чӣ хеле ки бисёриҳо мегӯянд тухмдонҳояшон суст кор мекунад, мультифолликулярни яичники, СПКЯ, инҳо ҳамааш як маъно доранд. ҳангоме ки дар зан чунин нишонаҳо дида мешавад, ба онҳо тавсия медиҳанд маҳсулотҳое ки Иназид дорад, яъне доруҳое ки Иназид дорад, чунки Иназид нишонаҳои СПКЯ-ро кам мекунад, яъне нишонаҳои поликистози тухмдонҳоро камтар мекунад, кори тухмдонҳоро беҳтар мекунад, организмро барои овулясия пайдо кардан тайёр мекунад, сифати овулясияро нағз мекунад, сифати тухмҳуҷайраҳоро беҳтар мекунад, кори эндометрийро нағз мекунад, яъне кори қабати дохилии бачадонро нағзтар мекунад. дар мардҳо бошад, кори сперматозоидҳоро нағз мекунад, ҳаракати сперматозоидҳоро нағз мекунад. ба ғадуди простата фоидаи зиёде мерасонад ва кори тамоми гормонҳои мардонаро беҳтар мекунад. хулас, Иназид ҳам ба организми зан, ҳам ба организми мард фоидаи зиёде мерасонад. фақат барои фоиданокии онро дидан, шахс бояд онро дуру дароз истифода барад, яъне аз 1 моҳ 2 моҳ онро зиёд истифода барад, то ки фоидаи онро бинад. чунки маҳсулотҳои Иназид дошта ба гурӯҳи доруворӣ бисёри вақт дохил намешаванд, онҳо ҳамчун биологическая активная добавка истифода мешаванд ва барои фоиданокии онро дидан вақти зиёдтар лозим мешавад. доруҳои Иназиддоро, яъне Инаферт, Фертина, Иназид, Иназифол, Дикирогенро шумо бояд танҳо бо маслиҳати духтур пас аз гузаштани ташхисҳо истифода баред. бо худ муолиҷа машғул нашавед, чунки ин метавонад ки ба организми шумо зарар расонад.
аз хӯроквориҳо бошад, дар маҳсулотҳои гӯштӣ метавонад ки иназид дида шавад, инчунин дар сабзавотҳо ва равғани зайтун, яъне оливковое масло, ва аз ҳама бар зиёд, яъне рекордсмен дар байни маҳсулотҳое ки иназид дида мешавад, ин кунҷит ва равғани кунҷит мебошад, яъне кунжут ва кунжутное масло. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро оиди иназид, иназифол дар комментариҳо баён созед. саломат бошед.